ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини самонаи рахштаҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон ҳастад патрон. ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо нархҳои 50 000 сомонӣ ва 55 000 сомонӣ ва ҳастаи квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Рӯдакӣ, Турсунзода ва ҳамхари тарафодам ҳастаи. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар корае. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агар ҳамхали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад, сурат, маълумот ё ки видеоша дар мо ворид кунем, мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. дӯстони азиз, лайкотон нагузоред, навора падиса кунем, маромад сар мекунем, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар Ленинский район, дар райони ноҳияи Рӯдакӣ аст, ки ҷамоати Зайнобод, деҳаи Дарёбод гуфтага аст соҳибшон. ҳамагӣ 5 шотиқ замин маҳсулот дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёра, ки якта ошхона, баня, кухони гирдаш маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. ҳамагӣ мегӯяд то ҷои мағозара мегӯяд 200 метр роҳ аст, то мактабадрон ҳамагӣ 200 метр, 300 метр то ҷои масҷида ва то ҷои масҷиди ҷумъахонира мегӯяд 500 метр роҳ аст, яъне ки ҳамаш мегӯяд наздик аст. масҷидҳои маҳаллӣ, яъне ҳам кӯчагӣ ва масҷиди ҷумъахонӣ, мактаб то 200 метр аст, мағоза ҳамаш наздик аст мегӯяд. об дар ҳаминҷа ҳамсоё зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, хона коробка аст, яъне ки фақат дар тирезаш катора коро мондагӣ аст, уже дигарош кадагӣ, мисол болош пӯшондагӣ, ҳамаи проектош девонош бардоштагӣ аст, даврозаи нав часпондагӣ, лаби роҳ дай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мегӯяд, дастроҳшона фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ. кадоме ки ай канали мо гап мезанад, дӯстони азиз, бо арзонтар кадоме ки мегӯяд налич сумкати аз канали мо аз тарафи рахштаҷа занг занен, бо арзон карда метиҳанд. ина рақамҳои расмиашон WhatsApp имо дорад ва рақамҳои Тоҷикистоншон кор мекунад. дар рақамҳои расмиашон тоқа имо WhatsApp кор мекунад, рақамҳошон кор намекунад. ай рақамҳои Тоҷикистоншон 24 соат кор мекунад, маромад занг занед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар Гипразем гуфтага аст соҳибшон, ноҳияи Сино дохил мешавад, пеши гимназияи Расул гуфтага аст соҳибшон, Обчакорон 363, шаҳри Душанбе, райони Сино, Гипразем, гимназияи Расул. бадура мехел маълумот аст, дигаша мегирем. обшум 3 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки обсӯдаша аст, веран дорад, ванна, кухни, дарони хона дар мега соҳибшон, падвалам дорад, термикс барои баня ва ванна отдельни, бо термикси барои кухни, мисол гарнитур, яъне ки ҷои кухниса бо отдельни, термикс барои ҷои коса пӯса шудан ҳамин отдельни ҳаст. боз кондитсионер, диван, диванои тройка гуфтага аст, уголоки кухни ҳамаш аст. дарони хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, гирдаш маҳкам, обсвет чамон дорад, ҳамаи шароитош муҳайё мегӯяд. дӯстони азиз, яъне ҳуҷҷатон 100%. дастроҳшро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $35,000. бо арзонтар ҳам мекунем мега ё ки алиш мешавад ба ягон новостройка квартира мега аз территорияи Душанбе бошад, новостройка квартира кати алиша мешавад. хаям чӣ хели квартира дошад, бисёр аз ки вариантҳоятона пешниҳод кунед, кадоме агар сумкати мегирад арзонтар метиҳанд. ина рақамошон аст, кор мекунад мегафон, маромад, дигар маълумотша гирен. $35 бадрон, бо ҳама чизи чораш, ҳамаи шароитош муҳайё, маромад. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, ҳамчун хона ё ки замин фарқ надорад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Шарора, пеши мактаби навда мега соҳибшон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин аст, ки як дар хона кардагӣ тайёра бадрон, ки дарони хонаҳо шкатур кардагӣ аст, монтаж кардагӣ аст, фақат дар треза мечаспонем, я рангу бор мекунем, медорем зиндагӣ мекунем. гирди хонаҳорам фундаментош рехтагӣ аст, назди мактаби нав, масҷид, ҳамин хел мисол мағоза хай наздик. дӯстони азиз, хай главни обсведаш ҳаст мегӯяд ва ҳуҷҷатам дорад мегӯяд соҳибшон, мисол техпаспорт, ҳамин хел чизо дорад, дар номтон када метиҳанд. нархи ҳамин хона, ҳамин замин обшум мегӯяд бо маслиҳата мегӯяд соҳибшон, бо нархи арзон метиҳад мегӯяд срочно сум дар кунад. бози хайдгар ним мошини дигар бо қатишам
қум доштааст. Ина рақамҳои Россияшон кор мекунад. Дар ин рақамҳошунам имо, WhatsApp пайваст доранд. Кадоме ки мехӯрам мега арзонтар метиҳад мега нархаш бо маслиҳат. Марҳамат дӯстони азиз, бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Бадрон ҳаста. Аз территорияи Душанбе аз Бадрон ки дар Гипразем вайни Гарадо гуфтагааст рӯпарӯи заправкаи Фароз. Шаҳри Душанбе Гипразе вайни Гарадо рӯпарӯи заправкаи Фароз гуфтагааст соҳибшон. Духонага квартира ҳаста ки дар 12 мошина қарор дорад. 51 квадрати метр. дӯстони азиз, лифтам дорад. лифтчам кор мекунад мегӯяд соҳибшон. бо обсиҳои таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термиз, ванна, унитаз нав овардагӣ. унитаз мисол ҳама ваннаш овардагӣ аст. фақат ҳамин ҷои унитаз ваннаш баъдон установка кардагӣ не ки камтар рангу бор нукада мондагӣ аст. дигар хонаҳош хай тайёр аст. медорен зиндагӣ мекунен. квартира мегӯяд ҳуҷҷат техпаспорт дорад. мегӯяд дар номатон оформит карда метиҳанд. лаби роҳда мегӯяд поён дар мактаб, мағоза ҳама чиз дар наздикиш аст. дастфирошро мегӯяд мефурӯшад бо нархи 273 000 сомонӣ Бадрон. бо арзонтар ҳам мешавад. ина рақамҳои мегафоншон. пеши заправкаи дӯстони азиз Фароз лифтам кор мекунад. рақамҳошон мегафон астай. тоқа суми холӣ мегӯяд алиш палиш ин хел чоша нафтиям. марҳамат занг зад дигар маълумотҳои пурраша гирен. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен, шумо метавонед ки дар махалли суратша, видеоша, мисол маълумотош кати дар WhatsApp иморо кунем. дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. хоҳиш мекунем лайкоту нагузорем ва силикаи наворимонро дар WhatsApp имо падлисаш кунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати деҳоти Лолазор гуфтагааст. деҳаи Даштак. ноҳияи Данғара ҷамоати деҳоти Лолазор деҳаи Даштак Бадрон. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёра Бадрон ки даруни хонаҳо шкатур монтаж кардагӣ, яъне чихел гум хона тайёра барои зиндагитон мешавад. обсвет ҳаст. дудархона қатиш дар тезаи пластикӣ часпондагӣ гирдашуда одамо зиндагӣ дорад. ҳамагӣ бо нархи 55 000 сомонӣ. бо одамоне ки наличӣ мегиранд мегӯяд бо арзонтар мекунем. хона мегӯяд 100% мегӯяд медарои зиндагӣ мекунӣ. айни ҳол дар инҷа уже одамо зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, хайна рақамҳошон аст. кадомишон агар аз территорияи Данғара ки харида бошед на хоначаи арзон бо нархи 55 000 сомонӣ, марҳамат дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон ки дастирошона сум дар кора мегӯяд занг занед. агар чӣ хонае ки мехаред аз территорияи Душанбе, Қурғона, Хуҷанда ҷое ки набошад нависед. мо гуфтагиҳои шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон албатта мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ҳаста аз территорияи шаҳри Бохтар аст Бадрон ки шаҳри Қурғонтеппа пеши Нихӣ гуфтагааст соҳибшон. сехонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад. 56 квадрати метр. бо обсиҳои таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термиз, яъне ки Бадрон ҳама чиз дорад. бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ мебел дорад. стиральни машина, автоматика, кондитсионер, холодильник, палисос, телевизори плоский, микроволновка, термикс ва ҳама чиза мегӯяд метиҳем. дар наздикии квартира ҳастай бозори Нихӣ, вокзал, бозори Ҳоҷишариф, бозори Фаровон, вокзал, яъне ки ҳамаи ҳамин чизо наздик мегӯяд соҳибшон. ҳамин гидета 1 километр роҳ ҳастай. ва мисол магазин, кафе ин хеле дар пеши дом ҳаста мега бе ягон камудӣ ҷои беҳтарина. бо ҳама чизи чораш мега мефурӯшем бо нархи 300 000 сомонӣ. бо арзон ҳам мешавад. ина рақамошон мегафон аст кор мекунад. бо ҳама чизи чораш Бадрон бо нархи 300 000 сомонӣ ки сехонага квартира дар 5 мошина 56 квадрати метр. марҳамат тамос гирен. бозам дакор шава хоҳиш мекунам лайкоту назанед навора падлисаш кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст Бадрон. ин квартира аст аз территорияи Душанбе аст ки дар райони Фирдавсӣ гуфтагааст соҳибшон, яке ки 61 микрорайон мегӯяд назди масҷид ва мактаб Бадрон. шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ 61 микрорайон мегӯяд соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад. 24 квадрати метр. доми 4 ошина мегӯяд соҳибшон бо ҳама чизи чорааш.
главный обсвет ҳастай ошхона баня кухни термис стиральная машина холодильник телевизор кондиционер стенка қолин яъне ки қолин пулин ҳамаша қатъи стенка кондиционер телевизор холодильник стиральная машина ҳамаша қатъиш мегӯяд метиҳем. дӯстони азиз дом хай дар чорум ошина аст открит лестница бо нархи 230 000 сомонӣ мега нархи ҳамин квартира аст бо арзонтара мешавад. ҳамаи шароитҳои зиндагиш мегӯяд муҳайё лаби роҳ мегӯяд масҷид мактаб садик ҳама чиз мегӯяд дар пеши дом аст мегӯяд ягон роҳи дур нест мегӯяд соҳибшон. ҳамин хел маълумотҳо навистиам. ҳамин чизҳое ки дар ҳамин квартира аст ҳамаша мегӯяд қатъиш метиҳем мегӯяд яъне ки места қатъишо намебаранд. хай дар рақамҳои телефоншон аст вавилон кор мекунад марамат тамос гирифта маълумотҳои пурра ва аниқша аз соҳибашон гирен. шумо тамагар амхали квартираҳои фурӯшӣ хона замин квартира мошин техника любой чӣ барои реклама бошад марамат сурат маълумот адрес нарх наво номеротро нависорӣ кунед мо фурӯшда мегузорем. албатта дӯстони дар инҷо навор буд ки ҳамин хонаҳое ки пешкашномон кардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.